ответственности в «Газпром Медиа Холдинге» находятся такие каналы, как ТНТ. барандаи телевизиони рус ва мудири шабакаи ТНТ Тина Канделаки ба далели изҳорот дар бораи ҷойгузинии забони русӣ дар Қазоқистон аз вуруд ба ин кишвар мамнӯъ шуд. Дар ин бора намояндаи Вазорати корҳои хориҷии Қазоқистон Айбек Смадияров рӯзи 22 январ дар конфронси матбуотӣ ба хабарнигорон хабар дод. Мемлекет ондай кешірмейді. Келе қоймас, ол Қазақстанға келе қоймас. Келген жерде кірмейді. изҳор намуд Смадияров. ӯ инчунин дар бораи интиқоди изҳороти Канделаки дар бахши қазоқии шабакаҳои иҷтимоӣ изҳор намуд. Ондай бір әрбір айта берген азаматқа, шетелдің азаматына жауап бере берсек, өзімізді ұмытып қаламыз, өзіміздің қанша ішкі мәселеміз бар. Соған көңіл бөлейік. Сырттан біреу анау айтты, мынау айтты деп оған көңіл бөле берсек, уақытымызды жетпейді. Сондықтан ондай екінші өкінішті мәселе көрші елдегі азаматтар, көрші елдеріміздің өзіміздің достарымыз біздің ел туралы сондай беймәлім екені өкінішті бар. Сол адамды кішкене өкпелетеді. Өйткені біз туралы ақпарат оларда дұрыс емес. Біздің елге келіп көрсін, қалай өмір сүріп жатқанымызды ойдан шығарып жаза бергеннен енді әлеуметтік желіде қырылысқанша орында өзіміздің жұмысымызды алып. гуфт Смадияров. ёдрас мекунем ки қаблан Канделаки дар бораи нияти мақомоти Қазоқистон барои иваз кардани номҳои русии истгоҳҳои роҳи оҳан бо номи қазоқӣ изҳори назар карда буд. дар Қазоқистон оҳиста оҳиста забони русиро дар сатҳи давлатӣ аз байн мебаранд. Вазорати нақлиёти кишвар мехост номҳои русии якчанд истгоҳҳои роҳи оҳанро иваз карда номҳои қазоқӣ гузорад. Масалан, хостанд истгоҳи Уральскро ба Орал, Узенро ба Жанаозен ва ғайра иваз кунанд. чунон ки таҷрибаи кишварҳои Балтикӣ нишон медиҳад, ин тамоюли хеле хавфнок аст. дар ин ҷо низ ҳама чиз майда чӯйда оғоз ёфта, баъдан ба муаммои калон табдил ёфт. мактабҳои русӣ баста шуданд, ёдгориҳои шӯравиро аз байн бурданд, забони русиро манъ карданд ва ниҳоят нафақахӯронро ба сармо ронданд. аён аст ки бо баҳонаи пуштибонӣ аз мавқеи худ дар таърих метавон хеле дур рафт. махсусан дар паси таърих пинҳон шуда таблиғи чунин тасмимҳои шубҳанок хеле осон аст, навиштааст Канделаки дар телеграми худ. Вот смотрите, как появился Казахстан. На самом деле сначала называлась Казакская ССР, да, в составе РСФСР. То есть вообще никаких казахов не было. моҳи октябри соли 2023 Вазорати умури хориҷии Қазоқистон ба хабарнигорон дар бораи мавҷудияти феҳристи шахсони номатлуби вуруд ба Қазоқистон хабар дода буд. дар он ба ҷуз аз Канделаки таблиғгари Кремл Тигран Кеосаян низ қарор дорад. албатта ин феҳрист дар мо вуҷуд дорад, вале ин феҳристи корӣ аст ва мо онро ошкор карда наметавонем. дар бораи шумораи чунин ашхос низ чизе гуфта наметавонам, гуфт ба хабарнигорон намояндаи Вазорати умури хориҷӣ. Хватит, ребят. Наигрались безвозмездную помощь. Спасать вашу власть в Казахстане. Бардак ваш прекращать. қобили зикр аст ки ин бори аввал нест ки намояндагони доираҳои сиёсӣ ва матбуотии Русия матолиби таблиғотиро дар бораи фишорорӣ ба забони русӣ ва русситезӣ дар Қазоқистон таблиғ мекунанд. вокуниши мақомоти Қазоқистон чун одатӣ нотавон аст, ки ҷои тааҷҷуб нест, зеро Русия амнияти режими кунунии Токаевро таъмин мекунад. қудрат ва эҳтимолан ҷони ӯро бо ёрии аскарони рус дар моҳи январи соли 2022 вақте ки мардум ба инқилоб бархеста буд, бераҳмона пахш кард. Токаев дар посух ба наҷотдиҳандагонаш изҳори миннатдорӣ карданро фаромӯш намекунад ва дар ҳар фурсат ошкоро эълон мекунад ки Россия – это стратегический партнер и союзник Казахстана. моҳи декабри соли 2023 Токаев дар мусоҳиба бо Евроньюз дидгоҳи худро дар бораи равобити оянда бо Москваи ронда шуда аз арсаи байналмилалӣ тавсиф кард. Русия шарики стратегии Қазоқистон аст. мо бо Русия тӯлонитарин марзи заминӣ дорем. Инчунин мо анъанаҳои ҳамкорӣ дорем, ки бояд ҳифз шаванд ва ё ҳадди ақал аз он даст кашида нашаванд, гуфт ӯ. Казахстана просто не существовало, Северный Казахстан вообще не был заселен, но казахи и так далее. Они существовали, да, они существовали гораздо южнее, и, собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.